дар саҳифаи футболи меҳан боз як рӯйдоди фарабахше зам гардид. Мунтахаби наврасони то 17 солаи тоҷик бори дуюм ба қатори дастаҳои абарқудрати футболи сайёра шомил шуд. Шом имрӯз футболбозони ояндаи меҳан ба макони баргузории қаҳрамонии ҷаҳон кишвари Бразилия сафар мекунанд. Ба ин муносибат дар кӯхи Наврӯзи пойтахт маросими гусели тими наврасони кишвар бо иштироки президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гашт. дар арафаи сафари дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон ба чемпионати ҷаҳон 2019 бо хӯрии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ситоди мураббиён ва ҳайати мунтахаби кишвар дар кӯхи Наврӯзи пойтахт сурат гирифт. пас аз гирифтани акси хотиравӣ бо ҳайати даста роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон бо онҳо суҳбати кушоду озод анҷом дод. таи солҳои охир бо дастгирию ҳидоятҳои ҳамвораи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон футбол дар Тоҷикистон ба таври бесобиқа рушду ривоҷ ёфт, гуфт дар оғози суҳбат Рустами Эмомалӣ. сокинони сарбаланди кишвар аз насли навраси футболи меҳан умеди зиёд дошта ба онҳо эътимод доранд. қатъи назар аз рақиб шуморо мебояд бо боварӣ дар майдон тӯбронӣ карда баҳри баланд бардоштани эътибору нуфузи футболи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ва парафшонии парчами миллии кишварамон талош варзед, қайд кард дар идомаи суханронӣ роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон. дар навбати худ Зайниддин Раимов сармураббии мунтахаби наврасони то 17 солаи тоҷик аз номи ситоди мураббиён ва шогирдонаш ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати муҳайё сохтани шароити арзандаи машқу тамрин ва иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ изҳори сипос намуда аз номи худ ва шогирдонаш ваъда дод ки онҳо дар ин маъракаи бузурги ҷаҳонӣ бо тамоми нерӯ ва иқтидори хеш баҳри бо сари баланд муаррифӣ кардани кишвар талош мекунанд. Сегодня у нас последний день перед вылетом, как всем известно, на чемпионат мира в Бразилию. Нашей команде сегодня как было приятно, что сам президент Федерации пришел нас проводить, президент Федерации футбола Рустам Эмомалӣ, пришел проводить команду, пожелал очень многое, пообщался с каждым из ребят, каждый, ну, типа, как говорится, настроил на каждый матч. Это ребятам очень было приятно. И также мы свое тоже ему пообещали, что сколько нам удастся, столько мы отыграем, отдадим все силы, чтобы приехать с поднятой головой. дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи футболи тоҷик имшаб тавассути хатсайри ҳавоии душанбе Истанбул Сан-Паулу ба кишвари Бразилия ки мизбони 18-умин чемпионати ҷаҳон байни наврасон мебошад сафар мекунанд. дар шаҳри Сан-Паулу шогирдони Зайниддин Раимов та як ҳафта ҷамомади таълимию тамринӣ гузаронида, сипас ба шаҳри Кариасика ки макони баргузории ҳамаи бозиҳои даври гурӯҳии тими мо бо ҳамтоёни худ аз Камерун, Испания ва Аргентина аст расипор мегарданд. қаҳрамонии ҷаҳон 26 октябр шурӯъ шуда то 17 ноябр дар шаҳрҳои Кариасика, Гояна ва Гамаи Бразилия идома меёбад.